ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзои гурӯҳи ангур ва боғ. Имрӯз 18 апрели соли 2024 мебошад ва қарор дорам дар ҳавлии деҳаи Чорбоғ, ҳавлие ки ба ман аз худо раҳмати падару модарам мерос мондааст ва ҳоло дар ин ҷо ман сохтмон накардам, чунки ҳоли финанс нест. Хай худо хоҳад насиб бошад, оянда мекунем. мақсад сари анамин пайванди чормағз буд ки ман 16 март иҷро кардаги будам. ҳозир мерим сари ҳамин чормағз мебинем ки гирифтааст ё нагирифтааст. пеш аз он ки ман дар бораи ин пайванд ба шумо нақл кунам, гирифт ё нагирифт нишон диҳам, худам омӯзи мерам мебинем. Инҷа ман картошка шунудагӣ, картошкаҳои ман буромадааст. чанд рӯз шуд намедонам. картошка худо хоҳад буромадааст, мана порам чошидем, бо пору мебиёрем, бо чӯбуқ карда об метиҳем, хай натиҷаашро ба шумо нишон метиҳам. ва ин тараф мегузарем. инҷа ангури навъи президентӣ ман барои соли оянда тайёр кардам. 400-500 донами ҳамхел ман ҳамхел шинондам, зич карда. инро ман барои соли оянда тайёр кардам барои хоҳишмандон. то ҳаминҷа як 4 қатор тайёр кардагӣ ва чӣ хеле ки ман гуфтам, ангури дарозро рост намебардоранд, мехобонанд то моҳи май. мана бинед, хобондам ва ҳамаш гирифт, ҳамаш навода кард. ва худо хоҳад инҳоро ман моҳи май як 10 рӯз пас бардошта боло чӯйлобда мебандам ва моҳи декабр ба фурӯш мебарорем. ин ҳаст маникюр фингер. ин агар намекандам ин сол инҷа намеовардам, ин сол мебаст ин. лекин худо хоҳад ин бениҳоят бақувват дарахт мешавад. акнун баъд дар бораи орзуҳоям гап занам. мегӯянд ки зиндагӣ бе орзу ширин набуд, зиндагиро орзу ширин намуд. ман орзу дорам ки дар ана ҳаминҷа 4 сотиқ 20 ба 20 як гармхона барои парвариши ниҳолҳо созам ва дар он ниҳолҳои бисёр сабзо намам ва аз нархи бозор дида арзонтар ба халқ пешниҳод кунам бо кафолаташ. чунки ман бозор нестам ки гурехта равам, ман кафолат медиҳам доим. ман дар ҷои ниҳоли хушк шуда ниҳол метиҳам, пулашро баргардонда метиҳам, чунки хонаи маро медонанд, телефонҳои маро ҳама медонад. ман доим дар хизмати халқ ҳастам. ана ин буд орзуи ҳаваси ман ки ман як гармхона ҳамҷа бунёд кунам, лекин сармоя надорам. сармоядор кофта истодам. хай худо хоҳад насиб бошад, яке мешавад кор буд мешавад. ана ин олучаҳои VCL2 ман анҷа шинондам бо мақсаде ки аз ин олучаҳо ман қаламча гирифта, қаламча карда дар он гелос пайванд кунем. ин так пайванд барои гелос бисёр беҳтаринаш мешавад. ана ҳамдиёрони азиз, меравем оҳиста оҳиста ба пеши чормағзи пайванд кардаги мо. кани ҳамин чормағзи мо гирифтааст ё нагирифтааст. инро ман дина навор кардаги будам, лекин навор безебо ман тоза карда аз гашт аз нав бо навор мекунам. кани як бинем адик кадаҳа. ана гулбоғи ба боғ. ана чормағзи мо гирифтааст, лекин ман дина як ягура кушодам. иро ин камтарак баргашт сӯхт офтобда. хай ягон чӣ намешавад, ин мегирад. вай тарафаш нагирифтааст ба гумонам. ҳамин як тараф гирифтагӣ. ин ҳам чормағзе ки 16 март ман пайванд кардам, инам гирифтагӣ буд. дина ман шикастам. инро ман дина шикастам. ана як баргак аст. ана инашам баркарсудааст, дидед. ино дина ман якташро шикастам, як дидга бо мана буромадаст шидаст. хай як болоша хок пушонем, камтарак офтоб насӯзонад. инашам болоша як камтарак хок пушонем ки офтоб насӯзонад. аз офтоб пинҳон кунем. ҳамдиёрони азиз, мана мешудастан чормағз пайванд, дидед. ва мехчакорӣ кардаги будам ку ин ана ҳамон пайванди чормағз. дар инашам якта, дар ин кундашам якта гирифтааст. ва шумо бемалол анамхе чормағзҳои ғавсе ки як қучоқ чормағз аст, 20 сола 30 сола метавонед анамхе ранги ман пайванд кунед. пайванди шумо мегирад, дасти ҳамаи шумо гул аст. ёд гиред ҳамдиёрони азиз, муҳтоҷи ҳеҷ кас нашавед, худатон пайванд кунед. ана ҳамдиёрони азиз, ман як гузориш аз пайванд нишон додам. ана боз мехоҳам нишон диҳам. ана ҳамон пайванди мо чормағз бар карда истодааст. баргашт нағз буду, дина ман кушодам. имрӯз офтобда камтарак
سرش گرنگ شد لیکن ساز می شود خدا خواهد. ҳамдиёрони азизи ман дар паноҳи худо бошед. ба кадоми ҳамин кори ман кардаги маъқул шуда бошад як лайк монед ва дониста монед ки чандин чормағзи шумо дошта бошед ҳамин хел пайванд кунед мегирад ва ҳамаи чормағзотонро чормағзои бениҳоят хуб карда метавонед. ана ҳамдиёрони ман дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангуру ва боғ бошед. хай дастгирӣ кунед маро, гурӯҳи мо бақувваттар шавад то ки ҷавонони мо аз корҳои мо баҳравар шаванду дар хаёлашон ҳар хел фикр набиёяд. анавай картошкаҳои ман. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангуру ва боғ бошед. хай мебинам чил дастгирии шуморо. худо нигаҳбони шумо.